приложение Амина баромадагӣ барои регистратсия кардани шаҳрвандони хориҷӣ чанд қапас омада метавонад. Миграсиони картаи работа қатъӣ вақте ки аз Русия мебурем наметавонем патент карда. Ҳамира иқтидор пурсем. Пешакӣ раҳмат ака. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информацияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед, дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Бародарое ки мехоҳед дар шаҳри Москва дандонои хитона сафед кунед ё ки дандонои хитона табобат кунед, бародари тоҷик мо стоматолог кору фаъолият мекунад. Номерош мегӯяд занг бизанед, бо аз номи ма ҳатман скидка дорад. пешниҳоди аз байн бурдани приложенияи Амина дар Федератсияи Русия. Якчанд вакилони Думаи давлатии Русия пешниҳод карданд, то ин аз байн бурда шавад. Вале айни ҳол қабул шудан ё ки нашудан таҳти амал қарор дорад ва дар ин бора ҳеҷ чизе гуфта намешавад, ки ин приложенияи дастрас аз байни муҳоҷирон аз байн бурда мешавад ё ин ки не. Яъне чӣ хеле ки мо шумо медонем, тақрибан 1 моҳ мешавад ки дар Федератсияи Русия приложенияи Амина баромадагӣ барои регистратсия кардани шаҳрвандони хориҷӣ. Ва ин приложения бигем кори муҳоҷиронро осон мекунад, хато намекунем. Ба хотире ки бо тариқи посредникҳо вақте ки регистратсия мекунед шумо дар Федератсияи Русия, бисёр лаҳзаҳое мешавад ки ана ҳамун регистратсияи кардаи шуморо аз ба задани удалид мекунанд, дигар корҳо баъдан мушкилӣ болои сари шумо мебиёяд. Ва ин приложенияро ҳозир ҳамара намефаҳмад, лекин болои ҳама нафаҳмидан мисол ҳастае дар якчанд ҷойҳое ки дар байни 100 одам 5 одам 10 одам ҳамин чиза истифода мебарад мефаҳмад. И плюсш ҳамин мебошад ки муҳоҷирон худшон регистратсия мекунанд бо тариқи ҳамин приложения, ҷои зисти худшонро ба қайд мегиранд ва ба МВД Федератсияи Русия намиданира бо тариқи приложения равон мекунанд. Яъне ки 100% бе посредник, бе удалид кардани ба задани ва дигар чизо и ба манфиати муҳоҷирон мебошад. Ва якчанд вакилон ҳамин чиза ба Думаи давлатӣ пешниҳод карданд. Сабабаш гуфта шудагӣ нестае ки то приложения аз байн бурда шавад. Дар ин бора ягон информатсияи нав кишид, метавонем боз интизор шунавед видеоҳои моро баъдан дар омада тамошо кунем. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бародаро, кадомед ки границаи Қазоқистон мехоҳед сафар кунед, марҳамат номере ки мебирояд занг занед, граница мебарад. Валиева нависондаед. Ассалому алайкум бародар. Мара патентам буд мешавад. Тоҷикистон равон чанд қапас омада метавонам. Миграсиони картаи работа қатъӣ вақте ки аз Русия мебурем шумо муҳлат надоред. Яъне ки 1 ҳафта пас мехоҳед ё 1 моҳ пас мехоҳед, боз метавонед ки сафар кунед бирем. Бистро нависондаед. Якаи Сорбон зинда бошӣ брат. Аз Тоҷикистон ба Русия чӣ хел вазъият брат? Яъне ки барои сафар кардан дар назар доша бошед, мардум рафта омадаистанд ҳамон қадаре ки тафтишҳо ҳастанд, мақсад дар фурудгоҳ чӣ хеле ки проверка мекардан ҳастае ҳамон чиз. Тамом. Як нафари дигар нависондай: салому алейкум ака. Сози хубӣ. Одами 17 сола бе давертнас границаи Қазоқистон рафта метавонад? Не, то 18 сола шидагӣ набошен, шумо граница баромада наметавонед. Новобаста аз рӯе ки куҷо менед. Азимов нависондай: салому алейкум акаҷон. Як савол дорам. Патента перевод карда мешавад аз як шаҳр ба шаҳри дигар? Переоформлят кардан дар назар дошта бошед, агар ки ҳамун патенти гирифтагитон қатъӣ мерем бо дигар ҷода кору фаъолият мекунем, ҳозир намешавад мутаассифона. Лекин дар ояндаҳо дар назар астае ки иҷозат дода мешавад. Расул нависондай: салому алейкум. Сози хубӣ. Чанд бошид менависам, ҷавоб наметӣ. 280898. Равон аблама меқапа ё ки не? Бародаро, ман ҳамин ҷата дахтон 10 борҳо мефаҳмонам ки шумо ҳамин рӯзу моҳтонро ҳисоб кунед, вақте ки 27 сола шида бошед, аллакай озод ҳастед. Як нафари дигар нависондай: нархи граница чанд пулай? Барои граница сафар кардан ҳама одаморо занг бизанед ва қатшон суҳбат бикунед. Як нафари дигар нависондай: салому алейкум акаи Сорбон. Патент ма 2 моҳ наспорида будам. Рафтам Тоҷикистон да 3 моҳ истодам омадам. Рафтам патентспорӣ меган чекот то вақте Россия баромаданат набоша наметавонӣ патент карда. Ҳамира иқтидор пурсем. Пешакӣ раҳмат ака. Патентона 2 моҳ споридагӣ набошен, аллакай патент бекор мешавад. Яъне ки патент мерен аз сари нав спорида метавонед ва патент анулировад биген мешавад? Не, анулировад намешавад. Просто ҳамун иҷозатномаи кори шумо бекор мешавад ва мерен аз сари нав боз иҷозатномаи корӣ мегиред. Зафар Анваров нависондай: салому алейкум. Ҳамин программаи Аминаро чӣ хел кардан дар корай?
дар бораи программаи Амина мо чӣ хеле ки гуфтем баъзан нафарҳо намефаҳманд ҳамин чиза. Агар шумо ки бихоҳед мо видео мекунем нишон медиҳем ҳамаша. Фикротона дар комментария бинависонед, мо интизор мешавем ва мехонем ҳамаша. Як нафари дигар нависонда акаи админ. Номеро табуте барои реклама навиштаистам. Рақамҳои WhatsApp табумон худ дар ҳамин комментария мо дар тамос мебарем хидмон худо хоҳад. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака. Моҳи сентябр 98 озода ё не? Хитон рӯзу моҳтона ҳисоб кунед. Ҷавобша мефаҳмем. 27 сола шудем озодем. Юлдош нависондае. Салому алайкум. Навзен воидварениҳоро амнистия гап нестай додар. Раҳмат пешакӣ. Не, мутаассифона ҳозир дар бораи авфи муҳоҷирон ягон гап нарафтаистем. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум. Ака дар границаҳо ҳозир тафтиш бошад ё ки не? Мо метонем ба раҳи заминӣ бирем, ба мошин мегум бирем. Бале, шумо метонед бо роҳи заминӣ ҳам сафар кунед, яъне ки бо тариқи таксир ҳам метонед сафар кунед ба Федератсияи Русия, ё ки бо тариқи мошинҳои хитон метонед сафар бикунед. Вазъият чӣ хеле ки пештар буд мегӯем ҳамун хеле. Яъне шумо мерен очират меистед ва баъзан ҳолатҳои мумкин шавад ки очират камтар меистед ва тафтиш чӣ хеле ки пештар буд ҳозирам ҳамун хеле ҳастай. Ба ҳамин хотир ичизорам расшодша бигиред. Зинда ва сарбаланд бошед. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.